میگویم با شما بینندگان عزیز تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی. وابسته به آنکه سالهای آخر شماره واردشوی سیاحان دوستدار سیاحت‌های اکستریمالی بخصوص کوهنوردی به وطنمان در حال افزایش قرار دارد، گروه ایجادی برنامه تصمیم گرفتیم که در همکاری با کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردشدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان جهت بلند برداشتن معرفت ریایی بخطری سیاحان نشر مخصوص برنامه کوهنوردی را پیشکش شما نماییم. اگر دانستن می‌خواهید که کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردشدنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در تامین بخطری و نجات‌دهی سیاحان چی نقش دارد، پس ما را همراه باشید. ҳамасола ба ҷумҳурии тоҷикистон миқдори зиёди сайёҳон аз хориҷи мамлакат ворид мешавад. мувофиқ ба маълумотҳои кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дар нимсолаи аввали соли равон ба ҷумҳурии тоҷикистон наздики 500 000 нафар сайёҳ ворид шудааст ки аз ин ҳисоб қисми зиёдашон ба хатсайри саёҳатҳои пиёдагардӣ, велосипедронӣ ва кӯҳнавардӣ аз тарафи ширкатҳои сайёҳӣ фаро гирифта шуданд. ҷумҳурии тоҷикистон ки 93% кӯҳҳо ташкил додаю миёни сайёҳон қаторкӯҳҳои помир ҳамчун боми ҷаҳон маъруф гардидааст, аксари маврид аз тарафи кӯҳнавардон барои сайёҳати кӯҳӣ фатҳи қуллаҳои баландтарини то 6000 метр ва зиёда аз 7000 метр интихоб мегардад. вобаста ба ин дар паёми навбатии худ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ аз 23 декабри соли 2022 ба кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъкид доштанд ки барои таъмин намудани рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ зарур аст ки кумитаи рушди сайёҳӣ корро ҷиҳати зиёд кардани номгӯии хизматрасониҳои сайёҳӣ, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо дар соҳа, роҳандозии васеъи сайёҳати табобатӣ, экологӣ ва кӯҳнавардӣ густариш бахшад. дар ин замина кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ҷиҳати муаррифӣ ва роҳандозии хатсайрҳои нави сайёҳӣ ба минтақаҳои баландкӯҳи мамлакат як қатор чораҳои заруриро андешида истодааст. вобаста ба оне ки бехатарии ҳар як нафар сайёҳ ҳангоми сайёҳаташ дар ҳудуди тоҷикистон таъмин гардад, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ дар самти гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ, баланд бардоштани маърифати риояи бехатарии сайёҳон ба мавзеъҳои сайёҳии эҳтимоли хавфи хатар ба мисоли кӯли Сарез ва татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 якчанд мизҳои мудаввар ва семинарҳои омӯзиширо доир намуданд. бояд қайд намуд ки кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам дар чорабиниҳо вобаста ба иҷрои стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои то 2030 фаъолона иштирок меварзад. махсусан бояд қайд намуд ки мо шароитҳоро барои қабули сайёҳон ба кӯли Сарез муҳайё сохтаем ва ҳамасола бо иҷозати кумита гурӯҳҳои сайёҳон ба ин минтақаи зебоманзари ҷумҳурии тоҷикистон сафар мекунанд ва аз кӯли Сарез баҳра мебардоранд ва кормандони раёсати ҳалли масъалаҳои кӯли Сарез барои ташриф овардани ин сайёҳон мусоидат менамоянд. бояд қайд намуд ки соли ҷорӣ зиёда аз 30 нафар сайёҳон ба ин мавзеъ сафар намуданд. ҳамзамон наҷотдиҳандагони кумита дар якҷоягӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ ва дигар вазорату идораҳо мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ барои таъмини иштироки сайёҳон, кӯҳнавардон дар мусобиқаҳои аз он ҷумла байналмилалӣ ки дар кишвар барпо мешаванд иштирок мекунанд ва таъмини бехатарии сайёҳон ва кӯҳнавардонро таъмин мекунанд. ва махсусан бояд қайд намуд ки даҳаи 2 моҳи май дар шаҳри Душанбе як чорабини байналмилалӣ оид ба парапланеризм баргузор гардид. наҷотдиҳандагони кумита барои таъмини бехатарии ҳамин иштирокчиёни мусобиқа фаъолона иштирок варзиданд.
яке аз қоидаҳои асосии сайёҳати кӯҳнавардӣ ин ба таври ҳатмӣ ташкили гурӯҳ мебошад, зеро танҳо бо фаъолияти якҷоя ва муттаҳидона метавон ба қуллаҳои баландтарини кӯҳҳо расид. Бехатарӣ бошад ҳамеша дар ҳама ҷо дар мақоми аввал меистад. дар ин замина раёсати таъминоти махсусгардонидашудаи кофтукови наҷодиҳии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти худро ҷиҳати мустаҳкамнамоии алоқа бо гурӯҳи сайёҳон дар тамоми шаҳру навоҳии мамлакат ҷоннок намуда истодааст. имрӯзҳо ба ихтиёри Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон номгӯи зиёди техника ва таҷҳизоти кофтукови наҷодиҳӣ ворид шуда, имкон фароҳам меорад ки самаранокӣ ва фаврияти фаъолияти кумита дар ин самт таъмин гардад. наҷодиҳандагон истифода мебарем аз он ҷумла инаи карабино ё дуралюминиевие кӯҳнавардӣ се намуд истифода бурда мешавад. Дуралюминиевӣ мисол баъд оҳани ҳаста титаневӣ бисёр вақт дуралюмин оҳани ҳисоби вазнаш ки вазнин ҳаст кӯҳнавардида мо бисёр бора истифода намебарем. ин сабука мисол ин карабино барои наҷодӣ манаи жумарай барои баромадани мисол кӯҳ ё баландошона банхати меброем инаи хати инаи таҷҳизот хати манаи таҷҳизот спусковой механизм ном дора яъне ки ин аям баландӣ мефроем одама мисол мемонем чиза манами хеле монда мешава мана хеле якта нишон метем нами хеле мемонем мисол банда чӣ карда на нами хеле мемонем ина мисол осона и қати осона ҳами то намира намихе зер накинен и поён намерава зер кардем ба поён мерава. то ба имрӯз раёсати таъминоти махсусгардонидашудаи кофтукови наҷодиҳии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон чандин амалиётҳои кофтукови наҷодиҳии сокинони мамлакат бар асари офатҳои табиӣ ва дигар ҳолатҳои фавқулода инчунин кофтуков ва наҷоти сайёҳони шиновару ҳавонавард ва кӯҳнавардро роҳандозӣ намуда ба натиҷаҳои назаррас дастёб гардидааст. яъне нақши Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар таъмини бехатарӣ ва наҷодиҳии сайёҳон хело ҳам назаррас мебошад. ҳамзамон яке аз мушкилоти зиёде ки метавонад ба ҳангоми сафар намудани сайёҳон ё ки кӯҳнавардон ба минтақаҳои кӯҳӣ фатҳ намудани қуллаҳое ки дар Тоҷикистон ҳаст бисёр шаҳрвандони дигар кишварҳо ба Тоҷикистон сафар мекунанд ин ба ҳолати ногувор гирифтор шудани онҳо яъне ба беморӣ ё ки ба ягон ҳодисаҳои нохуш дучор шудани ҳамин сайёҳон мегардад ки дар шароити бисёр вазбин дар шароити кӯҳӣ асосан ба амал меояд зиёда аз 5000 метр аз сатҳи баҳр баландтар ва наҷотдиҳандагони кумита фавран ба ҳамин мавзеъҳо рафта дасти ёрӣ ба сайёҳон ва кӯҳнавардон мерасонанд. махсусан бояд қайд намуд ки соли ҷорӣ моҳҳои июн то августа 5 ҳамин баромади наҷотдиҳандагон ба минтақаҳои хатарноки кӯҳӣ сафарбар карда шуданд ва корҳои кофтуковӣ наҷотдиҳӣ гузаронида шуд дар шароитҳои бисёр вазбини кӯҳистон ва ин наҷотдиҳандагонро дарёфт карданд ва мавзеи онро муайян карданд ва тавассути чархболҳои қушунҳои сарҳадӣ сомон эр вазорати мудофиа рафта ба ҳамин мавзеи муайяншуда асосан шаҳрвандони беларус буданд федератсия россия литва ва британияи кабир ҳамин гурӯҳҳоро ба фурудгоҳи душанбе оварданд ва тавассути мошини махсуси ёрии таъҷилии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ ба беморхонаи Истиқлол интиқол дода шуданд ва ба онҳо тамоми кӯмакҳое ки зарур буд расониданд. ҷиҳати таъмини бехатарӣ ва гузарондани ҳарчи зудтари амалиёти наҷодиҳии сайёҳон барои Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ танҳо як мушкилот мавҷуд аст. ин ҳам бошад хунукназарии ширкатҳои сайёҳӣ ва худи сайёҳон ки пеш аз оғози хатсайрҳои сайёҳати экстремалии худ бахусус кӯҳнавардӣ, ҳавонавардӣ ва қайиқронии обӣ ба Кумита хабар намедиҳанд. дар чунин ҳолатҳо бо хабардор шудани Кумита аз манбаъҳои дигари иттилоотӣ дар хусуси дучори ҳолати фавқулода гаштани сайёҳон ки аксар маврид бо хабари наҷот додан ва
ҷумҳури мамлакати худ тавассути моҳвора сурат мегирад, фаврияти амалиёти наҷотдиҳиро аз байн мебарад, зеро дастаҳои наҷотдиҳӣ дар куҷо будани сайёҳонро намедонанд ва то аниқ кардани мавқеи ҷойгиршавӣ вақти зиёд меравад, чун на ҳама воситаҳои алоқа дар минтақаҳои баландкӯҳ коршояманд. бояд қайд намуд ки асосан мушкилиҳо барои чӣ ба амал меоянд. аксар ширкатҳои сайёҳӣ ва махсусан худи сайёҳони инфиродӣ бемувофиқа бо ҳам кумитаи рушди сайёҳӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мудофиаи гражданӣ ба ин сафарҳои бисёр хатарнок ва шароитҳое ки вазбин ба амал меояд сафар мекунанд ва ҳангоми ба ҳамин ҳодисаҳои нохуш бо онҳо яъне ки мумкин ки меафтанд аз баландӣ ё ки ба ягон ҷарӣ фуруд меоянд баромада наметавонанд. Мушкилии асосӣ ин муайянсозии мавқеи онҳо дар ҳамин кӯҳистон мебошад. Барои ин ҳаракат намудан, сафарбар намудани наҷотдиҳандагони кӯҳӣ ба ин мавзеъҳо 2-3 то 4 рӯза вақт дар кор мешавад ки то ҳамун ҷоя рафта расанд ва ҳангоме ки бо истифодабарии телефонҳои аксар сайёҳон телефонҳои моҳворавиро истифода мебаранд ва мо сари вақт ҳамун мавқеи ҷойгиршавии онҳоро муайян месозем ва тавассути чархболо асосан ба он ҷо сафар карда, чунки аксарияти ин сайёҳоне ки ба ҳамин мушкилӣ дучор мегарданд ғайри интиқолшаванда мебошанд ва онҳоро фақат бояд бо чархбол ба ҳамун мавзеъ рафта бо тартиби муқаррар гардида бояд мо ба шаҳри Душанбе ё ки шаҳрҳои наздиктарин интиқол диҳем. бинобар ин ба сайёҳоне ки ба сайёҳати кӯҳнавардӣ, қайғронӣ обӣ ва ҳавонавардӣ мебароянд тавсия дода мешавад ки ҳадди ақал аз 3 то 5 рӯз пештар ба Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар суроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Лоҳотии 26 рақамҳои доимо фаъоли дар сомонаи кумита нишон додашуда cw.khf.tg ва ё гурӯҳи махсуси наҷотдиҳӣ наздиктарини маҳаллии худ оиди сайёҳаташон хабар дода нақшаи хатсайр, рӯзи оғоз, рӯзи бозгашт ва номгӯи воситаҳои алоқаи бо худ доштаро пешниҳод намоянд. То ба имрӯз дастаҳои наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ фаъолияти худро ғайр аз пойтахти мамлакат дар минтақаҳои чун Рашт, Данғара, Кӯлоб, Бохтар, Айнӣ, Хуҷанд ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо теъдоди зиёди 200 нафар наҷотдиҳандагони асосӣ ва ихтиёрӣ ба роҳ мондааст. аз ҳама сайёҳон, аз ҳама кӯҳнавардон аз фурсати муносиб истифода бурда ва махсусан ширкатҳои сайёҳӣ ки барои қабули ҳамин шаҳрвандони хориҷӣ барои сафар намудан ба Тоҷикистон сару кор доранд, муроҷиат кардани ҳастем. Ҳатман дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳамин гурӯҳҳоро бо хатсайрҳошон ба қайд гиранд ва ин кор барои чӣ зарур аст ки мо сари вақт метавонем, агар ҳодисаҳои нохуш ба амал ояд, сари вақт рафта ба онҳо дасти кӯмак расонем. инчунин боиси таъкид аст ҳар як сайёҳе ки ба сайёҳатҳои экстремалӣ бахусус кӯҳнавардӣ, қайғронии обӣ ва ё ҳавонавардӣ машғул мешавад, ҳатман бояд аз вазъи боду ҳавои минтақа низ пайгирӣ кунад, зеро таъсири боду ҳаво ва риояи бехатарию эҳтиёткории шумо ҳангоми сайёҳат гарави саломатӣ ва сайёҳати фараҳбахшу хотирмони шумост. ҷиҳати дар ҳолати хуби ҷисмонӣ қарор доштан ва омодабошии доимии наҷотдиҳандагон дар марказҳои таълимӣ ва раёсати таъминоти махсусгардондашудаи кофтукови наҷотдиҳии Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам машғулиятҳои тамринӣ ва дарсҳои омӯзишӣ гузаронида мешаванд, зеро ҳар як наҷотдиҳанда бояд ҷисман обутоб ёфта бошад ва тавонад ки дар ҳолатҳои фавқулодда фавран амал кунад. бояд қайд намуд ки мо барои таъмини бехатарии сайёҳон ва кӯҳнавардон чорабиниҳоро мунтазам мегзаронем, махсусан наҷотдиҳандагони худро омода месозем. Онҳо мунтазам машқҳои тамринҳо мегзаронанд барои баромадан ба қуллоҳои баланд. Яъне ки иш хеле ки шумо медонед, яку якбора
ба баландкӯҳо баромаданам бояд тайёрии махсусро талаб мекунад ва наҷотдиҳандагони мо бояд ҳамеша омода бошанд. манучер кабиров наҷотдиҳандаи гурӯҳи сеюми дастаи кофтковӣ наҷотдиҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз он нафаронест ки мудом дар амалиётҳои кофтковӣ ҷустуҷӯӣ барои сайёҳони дучори ҳолатҳои фавқулода гардида иштирок мекунад. Сейчас уже намного лучше. Спасибо таким вот парням, которые тащили меня двое суток. Это невероятно. Спасибо. Хорошо, давайте. طول 4 سال است که در همین ریاست کوفتکوی نژادی کار و فعالیت میکنم و در دوام کارم در چندین عملیات‌های کوفتکوی نژادی در قطارکوهای بلندکوی تاجیکستان برای نجات سیاحان اشتراک نمودم. از جمله 19 ایولی سال روان خبر کرده شد که شهروند جمهوری بلاروسیا که از بلندکوه افتیده بود ما را از ریاست کوفتکوی نژادی حالتهای فوق‌العاده یک گروه نژادیندگان به این منطقه لخش سفربر نمودند که ما با واسطه چرخبال به اونجا روانه شدیم و یاری اولین رسانیدیم و شهروند جمهوری بلاروس را به دوشنبه انتقال دادیم. ҳарчанд имрӯзҳо шароиту имкониятҳо барои роҳандозии амалиётҳои кофтковӣ наҷотдиҳӣ дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ фароҳам бошанд ҳам ҳеҷ кас ба анҷоми бомуваффақиятонаи онҳо эътимоди комил карда наметавонад. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ гуфтанд. аз ин рӯ барои пешгирӣ ҳамеша дар ҳама ҳолат пеш аз сафар ба минтақаҳои дурдасту баландкӯҳ рафтан мувофиқати дараҷаҳои душвории роҳро бо сину сол ва саломатии худ муқоиса намуда дар хусуси хатсайри хеш ба нозирони сайёҳӣ ва ҳои наҷотдиҳандагони минтақа хабар диҳед, зеро ин амал кафили сайёҳати хушу хотирмон бо барор ва саломатии шумо хоҳад буд. тавре маълум мегардад, нақши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар таъмини бехатарӣ ва наҷоти сайёҳон ҳангоми ҳолатҳои фавқулода ба ғоят муҳим арзёбӣ мегардад ва набояд фаромӯш кард, ки дар ҳама ҳолат қоидаҳои бехатариро риоя намудан заруру ҳатмӣ мебошад. инҷо бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ. бо умеди саломативу саодатмандӣ ва сайёҳати бехатари шумо то барномаҳои оянда хайр. ҳамеша дӯстдори сайёҳат бошед.